Салом алейкум ҳамватанони азиз. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки палак тарбуз бурем. Лайк, поделиться кунем, дальше да палак мебинем. Мерем. Пластмасс нест. Ай фархор кулоб мебара ина. Алакай тарбуз нанигоҳ кунем қадар шудагӣ. Мехӯрем. Ина, дӯстони азиз. Ҳола аҳволи мо. Мошинам қайки ранг сфеда агар сия мешид. Хок бинем. Барои шумо ай. Ина дӯстони азиз, помидори ай замин гирифтагӣ. Дӯстони азиз, гуфтем ай замин, яъне ки ай замин меканӣ мехӯрӣ ку бародаро. Дар ҳақиқат ман мехостум ки ай замин биканам бихӯрам. Ина помидорои бобогӣ мегӯянд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Хай гӯшти ай хеле пластмасс нест. Ина бародаро, севоз мешӯем мехӯрем. Я бор дигар салом алейкум. Ҳозир палаки тарбуза мерем мебинем мековем. Дар ҳақиқат ҳаво гарм ва баробари гармӣ и хока бинен. Хокода мегарди ҷура. Ҳамайда хоку чанги ватан бизанад тоқи. Инам хеле. Хай боз мерем мебинем. Ина бачаҳо меҳнат кардастанд. Ё фурӯхтагиан ака? Район мебаранд? Кулоб. Ина ай фархор кулоб мебаранд ина. Дӯстони азиз, айни ҳол мо дар Қизилсу қарор дорем ки дар ин ҷо дар замини акай Назаровҳо мегӯянд, аллакай тарбузора чиндагиян. Мо камтар дер кардем, оне ки ба ҳар ҳол ҳастае тарбузое ки ҳозир ман ба шумо навор мекунам, маша мебинем, мефаҳмонем. Лайк ва поделиться кунед ки дигарро бибинанд, бохабар шаванд, бибинанд. Дар ҳақиқат Назаров Сангалӣ, замини Назаров Сангалӣ даем. Биёен ҳозир мегузарем ба қисми видео. Ҳозир мекоем як тарбузи соз ша мекафонем, ранги видеои пешина мехӯрем. Рафтем. Биё. Биё. Мошкилакни набарем. Тарбуза ака? Тарбуза ине ки нашидаем вақтин. Ия, мегира ира нишон кунем. Мерседес тарбузора гирифта рафта истан. Дӯз дида тарбуз. Биё аз инҷа биё. Ина. Ина. Азиз, пеш биё наворбардор. Созай, созай. Тарбузе ки якум чинакая бахшум. Не, диюм чинак. Да, диюм чинак. Аллакай тарбуз нанигоҳ кунем қадар шудагия. Ҳоз мо ҳамин қаша нишон метем, ки ҳозир мерем ягон калонтари дига ёда биёвем. Ура навор мегирем, мекафонем. Бисёриҳои шумо гуфтем ки ҳамон хӯрдантон бисёр маъқул шудагия ба даст. Ҳам хеле мекафонем, мехӯрем. Мерем. Мекафона. Баҷо каина. Кадом ира мегира хона мебара. Лекин мазааш гирифтагия ира. Бари барш кагия, помидор кагия. Барш помидор кагия, хай помидор аю замин дигари як кола дод хӯрдем. Ина бародаро, биё наворбардор. Биё тарбуза нигоҳ кун, чӣ баҷо кагия. Ина. Ина тарбуза нигоҳ. Мира наёфтан, яна чиндан шуди. Эй, амира ягон чӣ нишон фетл тамиҷа я? О, ман палак инҷа. Ай ки зара биканем як. О, не, ҳозир як таира чикнем, бикафонем, бихӯрем. Наон та калонак шуда, маса худум биканем, чӣ бигӯра бия. Чиндагия. Пухтагӣ боша мақсад. Пухтагӣ сирф боша. Сирф набоша намехӯрем. Як каниш мекиякам. Биё. Ту биё бигӯ ҳамина бигӯ. Як як мезанемш. Хом меброям. Ина якамон хатмон мешинохтаи ютубро ютубро тамошо мекардан ҳастам. Ина подписчики мо дар сари замин дар ноҳияи Фархор ай Қизилсу ака роҳбаладӣ кесай. Ҳоз як чаме кафоне мехӯрем. Неки наёфтесем ҳамро. Я майда киам ширин бошам майда бошам айда. Соза мегӯ. Неки задаш якам намедонам. Не, ширин Ина бародар як чаме канем на. Ина кандемш. Тарбуз дар ноҳияи Фархор. Ҳозир як ҷой анима мерем. Мекафонем, деҳқонхӯрш мекунем. Баъд замини бо худада чи айн тарбуза ҳам дорем. Ина ҳози навобардор же майда боши. Шоореқдестай. Ина бародар тарбузе ки майда акай гуфтан инҷа кандем ай сари замин. Ҳай як ду се мегем ранг видеои пешина мекафонемаш. Ина биё. Навобардор биё пеш. Биё ман камера кунам шумо. Биё. Не, Ира акид топуз ша пухтагӣ. Бародаро ай байнаш ина уже хуй хуй шидаги рави. Ина баъд бисмилла мегӯем мехӯрем. Беҳтарин. Биё навобардор биё. Дӯстони азиз тарбуза хӯрдем. Дар ҳақиқат тарбузи ширин сирф буд хайхонидем. Ҳозир якам бо чӣ агар харбуза агар замини якам мерем мебинем харбузоша. Хеле харбуза савдош додам. Якум мура шуд фурӯх як бор. Ҳай худо баракат кунад, меҳнат мекунад дар як гармӣ ҳар касам кор кардан наметавонад. Шумо хай медонам ки ҳам хушта омадӣ нестем. Ина бо кадуам каги ина бародари. Каду. Хари да чӯб занам бахр. Задан ҳам пеш чӯб. Кари. Помидор, ина ина бародаро харбузо яка. Биё. Пеш бигиреш. Ин харбузо якай Муродалӣ ай, а? Ина бародаро ин майдаш ай, ина. Ин майдаш ай. Биёз калонша мебинем. Харбузои банони якай Муродалӣ ай, ина. Биё ай пеш наврбардор. Харбуза калониша бибин. Диди? Чанд кило меброям яка? Меканиш вазн. Ина. Мошалло. Харбуза рави калониша. Чен ина орбардора. Ина. Ҷошад бо гирифт. Ба ҷош дага бо аё дар хели чи ҳаста калонтар аст. Ина. Ҳайёш бо наош нестана ба. Ина. Уста меканиш. Меканиш мемоста. Ина иш нек кишфасо маҳсул. Кишфасо ина биё бо. Хайда сабаби навори ки ину мақсади мо ҳам ина ки Бисёриҳои шумо хай чандин соло шудаги ғарибӣ даен дидагӣ нестен, ёд карген, шумо ҳам деҳқонам ҳастен дар байнтон. Чанд қаштак ҷам хел суанайдем, мо хостем ки хелёра баъд шумо чӣ кунем, навор бигирем. Ина дуртар бигир, дуртар. Созай, созай. Ина ҷоша мегира бои. Хуш метақал надошта бош. Ё холи пухтагӣ нестана ин нишон додагиамо. Ина уже рангаш зард шудеста бародаро, бибинед. Ина ҳамаш харбуза. Хулоса гап харбуза дар ҳақиқат зур шуда, ине ки оли мазаша чиштагӣ нестем, баъд мазаша мечем, мегим чун чӣ маза дошта. Ина иш тайёр шуда аллакай, а? Аму парода харбуза тайёр шуда. У савза ина иш зард шуда уже тайёр, ина мера мехарем, мехӯрем. Ма номерои акара мемонам, кадом ида дар кор шид, занг мезанем, миен аиҷа ихтисом меорам, суҳбат мекунем.